салому алайкум. марде назди ҳазрати Мусо алайҳиссалом омаду аз ӯ дуое талабид ва гуфт: эй Мусо, ба ман дуое кун ки то ман забони ҳайвонҳоро шунавам. ҳазрати Мусо гуфт: ин ба ту хурсандӣ намеорад, баръакс ин ба ту мушкилиҳову ғамҳоро зиёд мекунад. он мард сахтгирӣ кард ва боз такрор кард ки чӣ хеле бошад ӯ розӣ аст ба ӯ забони ҳайвонҳоро омӯзад, ба ҳама кор розӣ аст. ҳазрати Мусо дуо кард ва худованд бар ӯ фаҳмидани забони ҳайвонҳоро дод. дар назди хона менишаст. рӯзе суҳбати хурӯз ва саг ба гӯши ӯ расид. вақте хурӯз нон истеъмол мекард, саг назди хурӯз омаду гуфт: ҳамин нонро ба ман де. хурӯз гуфт: мана ин қадар хушок аст, алаф ҳаст, дон ҳаст, гир онҳоро хӯрд, чӣ мекунӣ ба луқмаи ман чашм андохта? саг гуфт: ман онҳоро намехӯрам, ман фақат нон мехӯрам, нонро ба ман де. хурӯз гашту гуфт: ту ғамша нахӯр, гуфт, фардо хари соҳибамон мемурад, ана аз гӯшти вай гуфт чӣ қадар хоҳӣ мехӯрӣ. соҳиби он ҳайвонҳо инро шунида истода буд. рӯзи дигар фаҳмид ки хараш мемурад, онро бурда фурӯхт. боз саг назди хурӯз омаду гуфт: эй хурӯз, гуфте ки хари соҳибамон мемурад, ӯ намурд ку? хурӯз гуфт: хар дар асл мурд, вай аз соҳибамон бурд фурӯхт, дар дигар ҷо мурд. ту ғамша нахӯр, гуфт, рӯзи дигар аспи соҳибамон мемурад. инро боз соҳиби он ҳайвонҳо шунид ва бурд аспро боз рӯзи дигар фурӯхт ва ба хона баргашт. ва боз суҳбати ин хурӯзу сагро шунид. саг гуфта будӣ ки хар мемурад, хар аз соҳибамон фурӯхт. асп мемурад, гуфта будӣ, аспам бурда фурӯхт. хурӯз гуфт: аспам мурд, фақат дар дигар ҷо мурд. ғамша нахӯр, гуфт, фардо ғуломи соҳибамон мемурад, ғуломе ки ӯ беҳтар дӯст медорад нисбати дигар ғуломон. ин соҳиб рӯзи дигар низ ғуломро гирифту бурда фурӯхт. боз ҳамун гап саг аз хурӯз пурсид ки хар, асп, ғуломон ҳамаро бурд фурӯхт, ман чӣ хӯрам? гуфт: ту ғамша нахӯр, фардо соҳибамон худаш мемурад ва маъракаҳо мекунанд, дар ҳаққи ӯ хайрхоҳ мекунанд ва аз ҳамон ҷо чӣ қадар хоҳӣ ишкаматро сер мекунӣ. ва рӯзи дигар он мард худ низ аз дунё гузашт. аз ин қисса чӣ хулоса баровардан мумкин аст? якум ин ки чӣ қадар аз тақдир мо нагурезем, ҳамон қадар тақдир моро дунболагир мекунад. дуюм, муамморо дар вақти хурдиаш ҳал кардан дар кор. вақте ки мо аз муаммо мегурезем, ӯ боз муаммои дигарро назди мо овардан мегирад. зинрӯ ҳаракат кунед муамморо дар вақти кӯчак буданаш бартараф кунед, вагарна он шуморо дар доми худ мекашад. дӯстони азиз, шумо ҳаракат кунед аз қиссаҳое ки мо дар ин канал нақл мекунем ибрате гиред. худи қиссаҳову ривоятҳо дар таъриху дар имрӯз бузургон бо мақсади ибрат гирифтану ба ӯ амал кардан нақлҳо карданд. шояд қисме аз онҳо ҳақиқат дошта бошад, қисме аз онҳо ҳақиқат надошта бошад. аммо баъзан мо мекӯбем ки қиссаҳо дурӯғ ҳастанд ё рост ҳастанд. мақсад аз ин нест. мақсад аз он аст ки чӣ қадар мо аз ин қисса ибрат мегирем, ҳаётамонро дигар мекунем, дар роҳи ҳақ то чӣ андоза бармегардем. ин аст мақсади ҳар як қисса. ҳар як шайх аст ё бузургоне ки ин гуна воқеаҳоро дар худ карданд ва дар таърих онҳоро ба мо гузоштанд. чӣ қадар тавонед ибрате гиред ва ба дигарон расонед. дар паноҳи Аллоҳ бошед. ассалому алайкум.